боре дар мактуб бо Чарли Чаплин Эйнштейн бо шавқ қайд кард. Кинофилми «Шумо золотая лихорадка» васвасаи зарӯзевар ба ҳама ҷаҳониён фаҳмо аст. Шумо албатта як шахсияти бузург мегардед. Чарли Чаплин ба ӯ ҷавоб додааст: ман аз шумо ҳам зиёдтар мафтунтарам. Назарияи шуморо на ҳама кас мефаҳмад, аммо новобаста аз ин шумо боз ҳам бузург ва машҳур гаштед. Инак гуфторҳои Алберт Эйнштейн. танҳо ду чиз беохир аст: коинот ва беақлӣ. аммо ман оид ба коинот боварӣ надорам. танҳо девона ба низом муҳтоҷ аст. донишманд ба бетартибиҳо шукр менамояд. назария: ин вақте ҳама чиз маълум аст, аммо кор намекунад. амалия: ин вақте ҳама чиз кор мекунад, аммо ҳеҷ кас намедонад чаро. мо бошад назария ва амалияро якҷо месозем, ки ягон чиз кор намекунад ва ҳеҷ кас намедонад чаро. он чизе ки дар мактаб меомӯзем дониш нест. аз омӯхтаҳоямон чизҳое ки ба хотир мемонад дониш аст. ҳамаи мо нобиға нестем, лекин шумо моҳиру аз рӯи маҳорати ба дарахт баромаданаш баҳо диҳед, вай худро то охири умр девона меҳисобад. танҳо онҳое ки кӯшиши беҳуда мекунанд метавонанд муваффақ шаванд. ман намедонам дар ҷанги сеюми ҷаҳонӣ чӣ гуна аслиҳа истифода мебаранд, аммо дар чоруминаш бо чӯб ва сангҳо меҷанганд. тахайюлот муҳимтар аз дониш аст. дониш маҳдуд аст, пас тахайюлот тамоми ҷаҳонро фаро мегирад ва боиси пешравӣ мегардад. як чизро иҷро намуда дигар чизро интизор шудан бемаъно ва беаҳамият аст. агар ту мисли нафаре ки мушкилотро сохтааст фикр кунӣ, ҳеҷ гоҳ онро ҳал карда наметавонӣ. он касе ки мехоҳад натиҷаи меҳнати худро ба таври тезӣ бинад, бояд ба кори кафш дӯзӣ равад. вақте ҳама имконнопазир мегӯянд, аммо ҷоҳиле пайдо мешавад, ки инро намедонад ва кашф мекунад. сабаби гирифтор шудани ман ба бемории баҳрӣ ин одамон, на ин ки баҳр аст. аммо метарсам, ки илм ҳоло дору зидди ин бемориро надорад. ақле ки боре сарҳадашро васеъ кардааст, ҳеҷ гоҳ ба таври аввал барнамегардад. зиндагӣ ба монанди рондани дучарха аст. барои нигоҳ доштани тавозун бояд ҳаракат намоӣ. инсон вақте зиндагии воқеиро оғоз мекунад, ки ба худ ғолиб ояд. ба он кӯшиш накун, ки муваффақ бошӣ. ба он ҳаракат кун, ки ҳаёти ту маънӣ дошта бошад. математика ин ягона усули воқеии худфиребӣ аст. чӣ қадаре ки суханони ман калон мешавад, ҳамон қадар беақлтар мешавам. бечуну чаро қонун ҳамин тавр аст. агар шумо зиндагии хушбахтона доштан хоҳед, шумо бояд бо мақсадҳо пайваст бошед, на бо одамон ва чизҳо. қонунҳои байналмилалӣ танҳо дар китоби маҷмӯи қонунҳои байналмилалӣ мавҷуд ҳастанд. худо тариқи мутобиқат сирро ҳифз менамояд. ягона чизе ки барои омӯхтан ба ман халал мерасонад, ин донишҳое мебошад, ки ман аллакай гирифтаам. ман ду ҷанг, ду зан ва Гитлерро дидаам. саволе ки маро беҷавоб гузошт ин аст: ё ман девона, ё нафароне ки маро иҳота намудаанд. ман ҳеҷ гоҳ дар бораи оянда фикр намекунам, вай худ бисёр тез меояд. аз ҳама чизи дастнорастарин дар дунё ин чизи дастрас аст. инсоне ки ҳеҷ гоҳ иштибоҳ накардааст, бори ҳам барои чизи нав кӯшиш накардааст. ҳама инсонҳо дурӯғ мегӯянд, аммо ин воҳиманок нест, зеро ҳеҷ кас ҳамдигарро намешунаванд. агар назарияи ниспӣ тасдиқ гардад, олмониҳо маро олмонӣ, франсавиҳо маро шаҳрванди ҷаҳон мегӯянд. аммо агар назарияи маро рад кунанд, франсавиҳо маро олмонӣ эълон мекунанду олмониҳо яҳудӣ мегӯянд. шумо фикр мекунед, ки ҳама чиз осон аст? бале, ҳама чиз осон аст, аммо дар ҳақиқат ин тавр нест. тахайюлот ин аз ҳама чизи муҳим аст, ки зиндагии моро инъикос мекунад. барои сӯрох кардани девор бо пешонӣ ё бо суръати баланд давидан лозим ва ё пешонии зиёд доштан зарур аст. агар шумо чизеро ба кӯдакони 6 сола фаҳмонда натавонед, ин маънои онро дорад, ки шумо худ дар бораи он маълумот надоред. барои ғолиб шудан аз ҳама қабл бояд бозӣ кард.
мантиқ имкони шуморо аз самти А ба самти Б бурданро дорад, аммо тахайюлот ба ҳар ҷое ки хоҳед мебарад. барои нобиға нашудан ман хеле девонаам. ҳеҷ гоҳ чизеро ки дар китоб дарёфт карда метавонед, дар хотир нигоҳ надоред. агар бетартибӣ дар рӯи миз маънои парешонӣ дар сарро дошта бошад, пас мизи холӣ чӣ маъно дорад?